салом бинандагони азиз, хуш омадед ба канали Фара Шоу. имрӯз дар навор гап мезанем дар бораи яке аз шахсони таърихӣ ва муҳим барои халқи тоҷик ва Тоҷикистон, қаҳрамони Тоҷикистон Нусратулло Махсум. Нусратулло Махсум Файзуллоев 1 июли соли 1881 дар қишлоқи дурдасти Чашмаи Қозии Бекигарии Қаротегини Амурати Бухоро дар оилаи деҳқон ба дунё омадааст. аз хурдӣ ба падараш дар деҳқонӣ ёрдам мерасонд. 3 сол дар мактаби исломии минтақаашон сабақгирӣ кардааст. дар давраи ҷавонӣ барои ёфтани ризқу рӯзӣ ва ҳаёти хуб аз хона ва деҳаашон баромада ба водии Фарғона, ки дар он вақт дар ҳайати вилояти Туркистони Русияи подшоҳӣ буд, меравад. аз соли 1895 то соли 1906 дар яке аз корхонаҳои истеҳсолӣ дар шаҳри Қуқанди водии Фарғона ҳамчун боркаш ва ҳаркора кор мекард. худи ҳамон сол, соли 1906, барои иштирок дар митинги зидди ҳокимияти подшоҳии Русия аз ин кораш пеш карда шуд ва ӯ ба ватани худаш ба Қаротегин баргашта ба корҳои деҳқонии падараш кӯмак мекард. ҳамин тавр то соли 1920 дар ватани худ ба деҳқонӣ машғул буд. моҳи декабри соли 1920 аъзои партияи коммунистии Русия шуд. вай дар паҳн кардани ҳокимияти советӣ дар тарафҳои зодгоҳаш фаъолона иштирок кардааст. солҳои 1921-1923 раиси комитети озуқавории вилояти Ғарм оид ба таъминоти армияи сурх ва дар як вақт намояндаи ваколатдори комитети иҷроияи марказии ҷумҳурии халқии советии Бухоро оид ба Бухорои Шарқӣ кор мекард. инчунин аъзои комиссияи фавқулодаи комитети иҷроияи марказии ҷумҳурии халқии шӯравии Бухоро оид ба Бухорои Шарқӣ буд. солҳои 1923-1924 роҳбари Бухорои Шарқӣ дар ҳайати Бухорои шӯравӣ буд. мумкин шумо пурсед, ки гап сари кадом ҷумҳурии халқии шӯравии Бухоро меравад ва кадом Бухорои Шарқӣ? мефаҳмонам. ҷумҳурии халқии Бухорои шӯравӣ 2 сентябри соли 1920 баъди забти пурраи амурати Бухоро аз тарафи артиши шӯравӣ дар ҷои он ташкил карда шуд. аҳолияш 2.5 миллион нафар, масоҳаташ 183 000 километри квадратӣ буд ва 27 октябри соли 1924 бошад барҳам дода шуд. Бухорои Шарқӣ гуфта қисмати шарқии ин республикаи Бухорои шӯравиро мегуфтанд, ки дар он чунин хонигариҳо ба монанди Қаротегин, Ҳисор, Кӯлоб, Қурғонтепа, Дарвоз ва Помир буд. аз соли 1924 то 1929 роҳбари Республикаи Автономии Тоҷикистон дар ҳайати Узбекистон буд. дар ин давраҳо Нусратулло Махсум дар якҷоягӣ бо Шириншоҳ Шоҳтемур, дигар қаҳрамони Тоҷикистон ва дигар фаъолони минтақа ҳаракат карда тавонистанд, ки ҳам роҳбарияти Узбекистони шӯравӣ ва ҳам роҳбарияти Иттиҳоди шӯравиро барои ташкили Тоҷикистони шӯравӣ дар ҷои Тоҷикистони Автономии Шӯравӣ бовар кунонанд ва инчунин баъди ташкил кардани Тоҷикистони шӯравӣ дар ҳайати Иттиҳоди шӯравӣ ӯ бо Шириншоҳ Шоҳтемур тавонистанд минтақаи Хуҷандро, ки он вақт дар ҳайати Узбекистони шӯравӣ монда буд, ба ҳайати Тоҷикистони шӯравӣ ворид кунанд. инчунин онҳо мақсад ва талош доштанд, ки минтақаҳои Бухоро, Самарқанд ва Сурхандарёро низ ба ҳайати Тоҷикистони шӯравӣ ворид гардонанд. вале душманонашон ин фаъолнокии ин қаҳрамонони халқи тоҷикро дида аз пай дур кардани онҳо аз ҳокимият шуданд, ки дар натиҷа ҳам Нусратулло Махсумро ва ҳам Шириншоҳ Шоҳтемурро 8 ва 9 июли соли 1937 дар вақти хониш дар Академияи Нақшавии Умумишӯравӣ дар Москав боздошт карда ба ҷурми бурдани сиёсати зидди шӯравӣ ва дигар гуноҳҳои бофта зиндонӣ карда ба онҳо ҳукми қатл доданд. ин гуноҳҳо бофта буданд. эҳтимол аст, ки чунин маълумотҳои бофтаро зидди ин қаҳрамон
қаҳрамонони халқи тоҷик ва Тоҷикистон душманонашон аз ҳокимияти Ӯзбекистони Шӯравӣ доданд, чунки ин қаҳрамонони ватан талоши ворид кардани Бухоро, Самарқанд ва Сурхандарёро ба ҳайати Тоҷикистони Шӯравӣ доштанд. Ин бошад қариб ними масоҳати Ӯзбекистони Шӯравӣ буд. Аз ин сабаб душманон аз Ӯзбекистони Шӯравӣ барои сарнагун кардани Нусратулло ва Шириншоҳ талошҳо карданд. Соли 1956 аллакай аз тарафи коллегияи ҳарбии суди болоии Иттиҳоди Шӯравӣ ҳам Нусратулло Махсум ва ҳам Шириншоҳ Шоҳтемур бо сабаби набудани далелҳои аниқ абадан сафед карда шуданд. Яъне онҳо гунаҳкор набуданд. Гуноҳҳои онҳо аз тарафи душманонашон бофта буданд. Сад афсӯс, чунин қаҳрамонони ватан дар сину соли ҷавонӣ, якеаш дар синни 56-солагӣ, дигараш дар синни 37-солагӣ беадолатона аз олам гузаштанд. Агар онҳоро зиндон намекарданду намекуштанд, кӣ медонад, шояд минтақаи Бухоро, Самарқанд, Сурхандарё ва ҳатто водии сераҳолии Фарғона ба ҳайати Тоҷикистони Шӯравӣ гузашта, имрӯзҳо бошад дар ҳайати Тоҷикистони соҳибистиқлол мебуданд. Халқи тоҷик сарҷамъ ва бо марворидҳои миллӣ, яъне гаҳвораҳои миллии таърихии худ Самарқанду Бухоро якҷо мебуд. Тоҷикистон калонтар ва пурқувваттар мебуд. Афсӯс, чунин нашуд. Шояд дар оянда шавад. Вале ба ҳар ҳол бояд дар ёд дошта бошем, ки ҳар чизе ки имрӯз дорем дар Тоҷикистони соҳибистиқлол, ин ба шарофати корнамоиҳову талошҳои Нусратулло Махсум ва Шириншоҳ Шоҳтемур аст. Соли 2006 ҳардуяшон абадан унвони қаҳрамони Тоҷикистонро сазовор шуданд. Акси Нусратулло Махсум дар пули 200сомонаи тоҷикӣ инъикос гардидааст. дуогӯ мемонем, ки Худо ҷӯяшонро ҷаннат ва рӯҳашонро шод гардонад. Бо ҳамин навор ба охир мерасад. Ташаккур барои таваҷҷӯҳ. Хайр.